халқи мо бояд ки омӯзад фаҳмад нақша кашида баъд кор кардана. ҳозир мо бенақша кор мекунем. Мо чӣ хел кор мекунем? Мешинем ду кас маслиҳат карда камака гап мезанем, всё рафтем кор мекунем. Хай магазин мекушем ёки сех мекушем ёки завод мекушем ёки чӣ коре ки мекунем? Мешинем маслиҳат мекунем, суҳбат кардем, машварат кардем, мана рафтем сар мекунем. ҳамин чи коғаз ба намебиёд. ҳамин чизе ки вақте ки шумо коғаз ба наовардед, хатоиҳотона намебинед. вақте ки шумо коғаз ба ка овардед, шумо мебинед ки куҷо ба кадом хатоӣ ҳаст. осонтон меша. халқи мо камака суҳбат карда бенақша кор мекунад. ман чи аз куҷо ин чиза фаҳмидам? ҳозир мардум хати кор карда аз моҳи март аст дар тоҷикистон ҳастам, бисёр бизнесменон хати кор карда, бисёр одамон консултатсия додам, бисёр коргарои худам хати ин хел рӯбарӯ шуда кор карда истодам, дида истодам. бисёраш кора мерад мекунад, коғаз ба ҳамон кор карда нависта дуруст кор карда наметавонад. тарзи коғаз хати кор кардана ёд гиред. ман ҳамин комментариҳои хунед, комментариҳои таги ҳамин вайба, аз ҳамин комментариҳо 90% хато қатия, хатое, камбуди қатия. акси чӣ ба? аксе ки мо гумон мекунем ки коғаз ба кор кардан яке би ин зарурият надорад. хай беяминам бе зиндагӣ мегузарад. Не бародарам, ин хато фикратон. диққат кардест, ин фикратон хато. ману шумо бояд халқи мо коғаз ба кор кардан, нақша кашида кор кардан бояд ки ёд гирад. ҳамин чиза бояд ки ҳамаи мардуми мо бояд фаҳмад.